ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳӣ дар кораи худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC Алҷамин Стерлинг хабар дод, ки дар вақти тамрин осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Мовсар даст кашид. ма боварӣ дорам, ки худованд нақшаҳои худро дорад ва ӯ маро ҳифз карда истодааст, то ин ки ма омодагии хуб бинум пеш аз оне ки бо Мовсар вомехӯрам. барои бо чунин рақиб ба монанди Мовсар ҷангидан ба ман ҳамаи малакаҳоям дар кор аст ва ма умедворам, ки ӯ бо ман ҷангидан мехоҳад вақте ки ман худро барқарор мекунам. ташаккур ба даста ва табибони UFC барои оне ки онҳо саломатии моро мехоҳанд ва маро аз худам ҳимоя мекунанд. ин боздошти хурд аст ва мо то охири сол муҳориба мегузаронем, навиштааст Стерлинг ва ҳамчунин ӯ навори осеб гирифтанашро чоп кард. Keep it straight, keep it straight, Abdu, keep it straight. Keep it straight. No. бояд гуфт, ки муҳориба байни Мовсар ва Алҷамин Стерлинг бояд, ки рӯзи 6 октябр дар турнири UFC 307 мегузашт. акнун UFC ба Мовсар рақиби нав кофта истодаанд ва дӯстон, ҳамчунин ногуфта намонад, ки ин бори аввал нест, ки рақибони Мовсар аз муҳориба зидди ӯ даст мекашанд. чемпиони нави вазни 61 кг UFC Мераб боварӣ дорад, ки Фигиредо аз Умар дида хатарноктар аст. биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ма бо Фигиредо ҷангидан мехоҳам, чунки ғалаба дар муҳориба зидди ӯ маънои калонтар дорад. ӯ рақиби хатарноктар аст. барои ҳамин муҳориба бо Дэвисон аз муҳориба зидди Умар дида ба ман илҳоми зиёдтар мебахшад. лекин ма бо беҳтарин аз беҳтаринҳо ҷангидан мехоҳам. ма бо Жозе Альдо ҷангида будум, бо Пётр Ян, Генре Сехудо ва боз дигар ҷангварони топ. шумо фикр мекунед, ки ман метарсам ё ин ки барои худ рақиб интихоб мекунам? Не, ин гуна нест, гуфтааст Мераб. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Мераб, мухлисони ММА ба Мераб мактубҳои зиёд навиштанд, ки ӯ дар ин суханҳои мухлисон чунин ҷавоб дод: бачаҳо, ман ҳамаи мактуб ва суханҳои шуморо дида истодам. дониста монед, ки ман коргари ташкилотам. касеро ки UFC дар пеши ман монанд, бо ҳамон кас меҷангам, ҳатто агар ки ман ин шахсро арзандаи муҳорибаи унвонӣ нашуморам. рафтем, навиштааст Двалишвили. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, бисёри мухлисони ММА муҳорибаи Мераб Двалишвили зидди Умар Нурмагомедовро дидан мехоҳанд ва барои ҳамин ба Мераб мактубҳои зиёд навиштанд, то ин ки ӯ ин муҳорибаро қабул кунад. тобови ҷангори бебохти вазни миёнаи UFC Хамзат Чимаевро, оиди чемпиони вазни худ Дрикус Дюплеси фикрҳои худро баён кард. ана Дюплеси бошад ба Хамзат ҷавоби сахт дод. биёед оғоз мекунем аз суханҳои Чимаев. муҳорибаи Дрикус Дюплеси зидди Исраил Адесанеро тамошо накардум. ман бояд, ки хоб мерафтам. Дюплеси ҳозир дар қуллаи баландии карьераш қарор дорад. ба пеш ҳаракат карда истодааст, пирӯз шуда истодааст. гуфта мешавад, ки Дрикус версияи бадтарини ман аст. ма ба муҳорибаҳо бармегардам ва ӯро нест мекунам. барои ман ӯ аз дигар ҷангварон дида мувофиқтар аст. Шон Стрикланд аз замин хуб мехезад. худи Дрикус бошад гӯштингир аст, лекин бартарии ӯ қувваи ҷисмонӣ аст. мо бошад техника, гӯштин ва идора дар гӯштин дорем. ӯ худаш ин чизро медонад ва барои ҳамин оиди ман гап намезанад, гуфтааст Чимаев. ана дӯстон, Дюплеси бошад дар ин суханҳои Чимаев ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: шоҳдухтар, футболкаи худро пӯш, то ин ки боз шамол нахӯрӣ, навиштааст Дюплеси. хотиррасон мекунем, ки Хамзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро зидди Роберт Уитакер рӯзи 26 октябр дар турнири UFC 308 мегузаронад ва муҳорибаи онҳо дуюм муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи 5 раунда хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.